салом алайкум бародаро, бо як навбонига хостим ҷорӣ кунем дар ноҳияи вахш. Ин ҳам ҳамин антеннаи ки мавҷи сомон мегӯянд. Аксарият хай огоҳанд. Пеш дар шаҳри Душанбе буд, хушбахтона дар шаҳри Бухтарам омад, аммо дар ноҳияи вахш аввалин бор бохоҳад мо ҷориш мекунем ҳамин мавҷи сомон. Ин мавҷи сомон чия? Пеш мардум ҳамин парвариш ки антенна мезаданд, баъд ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо кардан, хеле ки бисёре огоҳ ҳастанд. Аммо аксари каналҳои тарафи Россия ва каналҳои бокс, каналҳои варзиш, ҳамин каналҳое ки нағз бо плат нишид. Барои плат нишидан мардум чӣ кор мекарданд? Ини базора мехариданд, симкарта мехарданд, копия мезаданд, лаган мебурданд, аввало мечаспонданд. Мақсад хардуд ҳам зиёд буд, бо камтар машинаи барфу борон чӣ каналҳо мечаспид. Ба ҳам хотир мавҷи сомона ҷорӣ шуда ки бисёре медонанд, чӣ хеле гуфтем 110 канали ҳамин гилчин бо дар навора поинтараш дахил ход мемонем. Аммо 110 канал, ҳама каналҳои аксараш тарафи Россия, тарафҳои каналҳои ҳиндӣ мегиранд, Туркия каналҳои нағзашу, Тоҷикистон ҳамаи каналҳош, ҳама каналҳои варзишаш, ҳам каналҳои сайёҳиш, ҳам каналҳои боксиш, ҳам каналҳои футболаш, ҳам каналҳо ҳамаш мегиранд. Ин барташ дар чия? Фақат як ин антеннаи алюминий ҳасту, антеннаи алюминий. Пеш ҳамин лаганаи ошқилам булак мекарданд, боло мечаспонданд, мефуроварданд. ҳамонро меёри пайваст мекунӣ, ин базача дорад. Ин базача тамоми телевизорда мешавад. Ин базача фақат намедан антеннаи чӣ мехӯрад? Канал мехӯрад, ин простои штикера меёра мезананаш, ҳамин қади мешавад, дар пояни телевизор мемониша. Ин базача бо телевизоре ки навбуромади ки простое ки мода ҳастай, боз ҳама телевизорро ин ака бароме бо ана телевизорро навбуромад мон, боз мавҷи сомона у чӣ хеле гуфтем барои ҳамаи телевизоре ки агар пиштона хеле кардан бихӯранд, агар ина дар қафои ҳамин мекунем, равон мекунем. Дар қафои мемонем ша, дигар симбозию чибозӣ намекунӣ. Ҳамина пайваст мекунӣ, тамо дар ҳамон чӣ равон мекунӣ. Ба ин ҳамин хати 110 каналҳои каналҳои нағз. Чанд канал? 110 канал мегирад. Чиро мемонам ба нешта ки кадом каналҳо мисал РТР ба як буд, ҳамаи каналҳое ки мисол оиди сиёсата оли тарафҳои Россия бисёриҳо замчира тамошо мекунам. Аммо Россияра ҳамаи каналҳош варзиш, бокс, ина киноҳои военни каналҳош, звездаву хулоса соли пеш ҳамсои оз ҳама план ништа гирад. Барои ҳамин оз ҳамин каналҳоро тавассути ҳамин тамошо карда мешавад. Хуб, нархномаша бигӯед аз нархнома ҳамин каналҳои ҳамин каналҳои мавҷи сомон ду тариф дорад, ду тарофа дорад. Ҳамин чӣ хеле ки симкартҳои моҳона термин мегзаронем, чӣ мегзаронем, тарифҳои хеле тавассути терминалҳое ки ҳамин хеле кучода ҳастанд, экспрессо, банки эсхата дора, ҳамаи банкҳо оз терминал дорад, терминал ки пардохт мекунӣ. Агар 110 канал бигира дар як моҳ 20 сомон пардохт абонентплата дорад. 20 сомони ҳамагӣ дар як моҳ. Агар 15 сомона кунем 75 канал мегирад. Яъне ки 15 сомона ҳар моҳ 15 сомон бисупорем 75 канал мегирад. Агар 20 сомон бисупорем 110 канал мегирад ки ҳамаи каналҳои нағзад. Пардохти оддия тамоми кучода мисол ҳамин рақам дора, рақам шумо метемон мизоҷа афон мешавад. Ҳамин рақамша мезанад. ябора ҳамин рақамш. Яъне аз мо регистрация мешавад, тавассути шиноснома мешавад. Ҳар як одама дар номаш шиноснома хати метемон ҳам чиза. 110 ҳамин як моҳда 20 сомон месупорад. Аммо пакетиш кушода мешавад, як моҳ истифода мебарад. Не ки ҳамин вақте ки ҳаминро мехара, як моҳ аллакай худаш дорад. Баъд сифатҳои чӣ хеле? Ҳамаш антеннаш беҳад сифатҳои нағз дорад, каналҳои хуб дорад, HD мақсад, HD каналҳои нағз. Мисол чӣ хеле гуфтем, телевизорро дар иша мехарад, телевизоррои чӣ дар телевизоррои ана аммо одди телевизоре ки мисол фондоро ҳастанд, дигар телевизор ҳастанд ки карта намехӯранд, иёша метавонанд ки истифода баранд. Ин базачора. Хуб, хулоса ҳама телевизорое ки оз мо аксия кардагем, гуфтем навори пешда ки як моҳ мисол дар моҳи шаҳри Рамазон 10% скидка, наваракаи барум чӣ мутем 480 сомон, мисол 600 сомон телевизора 480 сомон, 3500 сомона 3150 сомон. Ина телевизори мисол 75 140 баршай баландиш ба 90 ай. Ам телевизор мона нархаш 5600 сомон буд, 5000 сомон шуда. Яъне 600 сомон дар ҳамин аксия. 1000 сомонаш 900 сомон. Ин барои чи
1000 сомон яки смарт тв меган андроид телефон қатиам ка изола мешавад ҳама ҳамаш смарт тв вайфай ду база ютуб ва чиза дора ин мисол 1700 сомон размер 46 буд 1530 сомон размер 43 якним азор буд 1350 сомон размер 65 чорним азор буд 4000 сомон ами телевизор ки мо номбар кардаем оз телевизор мақсадан плоскиё 85-90% ки карта мехӯрад агар чи нахӯрад хеле баъзошам дорем пиштам дамира мезанем ҳамун 110 канали галчини гирифтем метавонад ки мардум истифода баранд ночаспида ами сифати баландқати ҳамаи канали дилхошона мехоҳанд тамошо кунанд мақсад ами карта мавҷи сомон тур мегирад хушбахтона дар ноҳияи вахш дар тушробода ами антеннаи чиро задагиянд мавҷи сомоно задагиянд ки ягон муаммо намешавад то темурмалика то инамҷора мегирад ягон хеле намечаспад монда мақсад нағз мегирад хулосаи гап ки аввал ҳамин чиз дар район набуд ози ҳамура овардем набз кардагиянд мақсад мавҷи сатҳи баланд қати мегирад ночаспида мардум мисол ягон хелшида тамошо карда метавонанд ки дигар ба шаҳри бохтар ё душамин ҳаминҷа метавонанд ки дастрас кунанд як чизи дар қайд кунем ки ҳатман ҳамин чиз ба шиноснома мешавад барои дар номшо регистратсия мешавад ҳама шиносномашонро мегиранд меоранд мо ҳамин чиза дар давоми 5 дақиқа дар номшон оформид мекунем мегиранд мераванд агар телевизор бигиранд дар дохили телевизор ворид мекунем агар алоҳида ҳам хард алоҳида мекунем ин чизро бифурӯшем барои нафар худшон ташаккур خیلی آواز بی. 6000 نقشنای 6900 сомон بود 10 پویست کردی 700 сомон ارزون کردی 6200 сомон همه عکس کنید فصل گرما قریب میشه که درباره کانسانرو که با یک معلوماتی دیگه بتیم بهترین هم فصل موسمی استفاده بوده همین کانسانرو مونن عکسش خطی همین 12 کوبومون 3400 сомон بود یک نمودش 2900 сомон установка доставка поя моя ҳамаш хати мақсад ҳамин 2500 сомон даже меқата кунеда ки 9 кубом хелидам 12 кубом ака 2900 сомон янамуд тиселмун 700 хачас мон буд 3300 400 сомон арзон шида ака ина гриша дорем ака янамуд гри мекоз як намуд кансер нав манга ака кансер нав фалкон мегара урака пешрагои беҳад кансери хубай ай фирма авранги россия гирифтан овардагиан амра экспертака тарафи ҳамо мешава амбаро давлатҳои гарм ака имина полни адмоткаш медай полни ака патрубкош медай мотор 12 тоза мотор 9 куба кала 12 куба не тоза 12 куба ака ҳамаша яксори бошад агар ҳамин ака 3 сол кафолат дитем 3 сол зималета ака гарми хоничка ака 12 куба 12 куба тоза адмоткаш медия дар ҳамон фасли гармо то 3900 сомон мефурӯшад ака ҳамин айни ҳол 3400 сомон поя бижа 6 сомон да поя медава вақти уста мегирад 100 сомон доставка мешава ҳамаш дар гурӯи ҳамин 3400 сомон да установка доставка мебаранд мечаспонанд 3 сола кафолат чек мерасанд ака беҳтарин консервер ака мебарем мерасонем نه گرمی هم میتونه گرمی هم 120 کوبا هم گرمی هم خیلی میتونه گرانچ خاطی دیگه همش میده یعنی جو آلومینیوم داره باز یک چیز دیگه خب فرض کنیم که همین سوال همی که انا متری خونه اگر متری خونه را چین کنیم این مثال خونه چند به چند باشه که مثال همین میتونه که سالخینی قد تامینش کنه مثال همین کنسله که ما مثال 120 کوب در همو خاراکتریستیک شما بگیرید همین مثال 3 با 5 فرض کنیم اگه گفتیم که مثال خیلی آدم مثال حساب کردن هم است پریمیر نه یک خونه این مثال خونه چند به چند باشه این همین خونه ما اکثر هم جدا زدیم مثال از پروژه خونه خمول کلیدور میداره در طرف خونه همین کلیدور د خیلی باشکه این خیلی چورای که د خونه ای که 5 با 4 5 با 4 دارن بای ما میرسه زدیم که هم گرمش هم خنکیش با هزار روز میرسه یعنی د خونه یک کلیدور داره که با مثال سوال بشه که اما سه خونه‌گاه دو خونه خیلی درو با درو یا خیلی خونه خیلی نه که مقصد که همین یه حصه خنکی ایتالیا حصه خنکی هم باید کلیدور همه میره با هزار روز میرسه که هم 120 کوبی گفتگی مورا که 100 روز میره گرمی خنکی کرده
гарант кардем. Саломат бошед бародарон, вақти зиёд шуморо намегирем. Ҳамин тахфифи мо чиқадр дар навори пешна буд, як моҳи шарифи рамазон буд, айни ҳол ҳам як моҳи шарифи рамазон ҷориш нест. Ком метавона ҳамин тахфифа дист натем, 10% ам дар мораи калон фарқаш хелай марҳамат кунем, мо дар хизмати шумо. Ҳамин гирду гӯша ягӣ ноҳияи вахшро то шаҳри бохтаро то кушониям ҷорад, мо метавонем шумо дар хизматрасонӣ кунем. Дигар ноҳия дурдаст набошад, фақат устоқат мо таъмин намекунем, ки мо ҳам моломона дигар ноҳиё ҳам бошад, барои ки мо бародаро будам ноҳияи Файзобод тозга мо ҳам тастирани мошинка термикс то ноҳияи Файзободам таксиқа равон кардам, ҷо қабул карданам. Лекин мақсад устомон ҳамчунда нафс мекунад. Агар шумо устод шуд, мо метавонем ки кондитсионерро тамоми ҳамин бошаи вилояти Хатлондам таъмин кунем. Кондитсионер халди чиз бошад.